Салом алейкум ба тамошобинони канали Таҷикистон Офитсиал. Салом алейкум бародарони азиз. Шахсоне ки мехоҳанд аз Тоҷикистон, аниқтараш аз Хуҷанд ба давлати Россия, ба шаҳрҳои Екатеринбург, Сургут, Москва ва ғайраҳо сафар карданӣ ҳастанд, метавонанд аз ширкати рейсии мо истифода бурда аз автобусҳои замонавие ки дорои ҳамаи шароитҳо мебошанд истифода баранд. Мо метавонем бо тариқи рейси прямой аз тарафи Хуҷанд ба шаҳрҳои номбаркардашуда тариқи давлати Ӯзбекистон бо роҳи орому тинҷ шуморо бурда расонем ба ҷои даркорӣ ва барои ба мо дастрасӣ пайдо кардани шуморо мешояд ба рақамҳои 92 777 31 95 ё 92 813 16 60 ва номерҳое ки дар охири видео мо метавонем ба шумо пешкаш намоем, занг зада боз саволҳои даркории худ ҷавоб гиред. боқӣ сарбаланду обод бошед ва аз шумо хоҳишмандем ки канали моро реклама намоед барои дӯстони худ ва албатта худ обуна шавед. Саломат бошед. Салом алейкум.